салом тамошобинони азиз, таъмини шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бо шабакаҳои обу корезӣ, канализатсия, таъмини оби нӯшокӣ ва партовгоҳҳо, мушкилоти ҷойдошта, роҳҳои ҳалли он ва дурнамои соҳа мавзӯи баррасишавандаи барномаи меъмор аст. кадом шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бо шабакаҳои обу корезӣ таъмин мебошанд ва дар кадом шаҳру ноҳияҳо дар ин самт норасоӣ вуҷуд дорад? бо мақсади таъмини марказҳои маъмурии шаҳру ноҳияҳо бо инфрасохтор ва иншооти муҳандисӣ, ҷиҳати таъмини иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 июни соли 2018 дар бораи сохтмони биноҳои на кам аз 5 ӯшёнаи истиқоматӣ дар марказҳои маъмурии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби ташкилоти лоиҳакаши давлатӣ дар асоси нақшаҳои генералии тасдиқшудаи марказҳои шаҳру ноҳияҳо давоми солҳои 2020 ва 2021 асоснокунии техникию иқтисодии лоиҳаи барқарорсозӣ ва сохтмони шабакаи канализатсия барои шаҳру ноҳияҳои Данғара, Бохтар, Абдураҳмони Ҷомӣ, Кушониён, Лебакан, Хуросон, Қубодиён, Мир Саид Алии Ҳамадонӣ, Ховалинг, Носири Хусрав, Ҷалолиддини Балхӣ, Панҷ, Шамсиддин Шоҳин, Истаравшан, Шаҳристон, Истиқлол таҳия карда шуда барои дарёфти сармоя ба ниҳоди дахлдор пешниҳод карда шуд. Ҷамъияти сомик шудаи корези лоиҳа яке аз зерташкилотҳои Кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон буда фаъолияти хешро дар самти таъминкунии шаҳру ноҳияҳо бо оби нӯшокӣ, инчунин бартараф кардани рафъи партовҳо фаъолият менамояд. Бо дар назар дошти ин ба пеш меояд ки аҳолии мамлакатро ё ки истиқоматкунондаи ин биноҳоро ба оби ошомиданӣ ва дар қатори оби ошомиданӣ баъди барои бартараф кардани рафъи партовҳое ки дар он ҷо ҷамъ мешаванд, тибқи нақшаи генералӣ ки пешниҳод шудагия барои 3 марҳила, барои миёнамуҳлат, кӯтоҳмуҳлат, миёнамуҳлат ва дарозмуҳлат нақшаи генералӣ тайёр шудаанд. давра ба давра вақти сохтмонҳо ба анҷом мерасанд, бинобар якбора мисол ба ои қизоре ки ба давраи дарозмуҳлат пешниҳод шудагия имконияти маблағгузорӣ нест. барои ҳамин мо ба 3 давра ҷудо кардем. меъморону лоиҳасозони корезлоиҳа дар рафти лоиҳакашӣ дастовардҳои илмӣ техникии ҳозиразамонро дар соҳаи тоза кардани об истифода мебаранд. фаъолияти асосии коргарон, муҳандисону лоиҳакашон маҳз ба лоиҳакашии соҳаи таъмини об ва рафъи партовобҳо дар ҷумҳурӣ равона карда шудааст. дар баробари ин барои сохта ба истифода додани як қатор биною иншоотҳои ба талаботи замона ҷавобгӯ лоиҳаҳо тайёр намуда ба фармоишгарон пешниҳод намудаанд. яъне аз 65 шаҳру ноҳияи ҷумҳурӣ 17 шаҳру ноҳия бо асоснокунии техникию иқтисодии лоиҳаи шабакаҳои корезӣ таъмин карда шудаанд. пеш аз оғози корҳои лоиҳакашии системаи канализатсия ва таъмини оби нӯшокӣ, корҳои кофтукови муҳандисию геодезӣ ва геологӣ гузаронида мешавад ки дар натиҷа харитаҳои топографӣ, ҳисоботи кофтуковӣ, шинонидани иншоот, кандани чоҳҳо, гирифтани намунаи хок, санҷиши лаборатории хок муайян карда мешавад. системаи об таъминкунӣ бошад, дар он ҷо мо боз корҳои муҳандисӣ гидрогеология мегузаронем ки
дар онҷо муҳофизати манбаи оба мо чӣ қадар муҳофизат шудагӣ аст маълум намоем ва баъд аз оне ки ҳамаи маълумотҳои тадқиқотӣ дастрас гардиданд, баъд аз он ба корҳои лоиҳакашӣ шурӯъ менамоем. иқлими шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳамдигар фарқ дошта, ҳар яки он бо хусусияти иқлимӣ фарқ мекунанд. мутахассисонро зарур аст ки шароити иқлими шаҳру ноҳияҳоро пешакӣ омӯзанду дар асоси меъёру қоидаҳои шаҳрсозӣ лоиҳакаширо бароҳмонанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаст минтақаҳое ки гарманд, минтақаҳое ки хунук ҳастанд. дар вақти лоиҳакашӣ мо ҳисоб китоби дараҷаи мисол иқлима, мисол гармӣ ё хунукиша ба назар мегирем. вақти ҳисоб китоби масалан гирем дар биноҳо агар насб кунем таҷҳизотҳоро, таҷҳизотҳо низ аз худ бо гармӣ истеҳсол мекунанд. дар вақти тобистон ин бисёр ба таҷҳизот хатарнок аст. мо дар ин вақт ҳамон дараҷае ки мо бояд дар ҳамон бино кадом дараҷаро нигоҳ дорем, агар гарм бошад онҷо мо хунукиро таъмин менамоем. дар минтақаҳое ки хунук ҳастанд баръакс барои гармӣ нигоҳ доштани ҳамон бино мо махсус бо воситаи таҷҳизотҳо яъне гармиро таъмин менамоем. дар минтақаҳое ки ҳаво гарм аст мо барои тоза кардани партовобҳо яъне коркарди таҳшиниҳое ки дар он ҷо дошта мешаванд, иқлими гарм бисёр муфид аст. дар он ҷо мо қувваи барқро барои коркарди ҳамон таҳшинӣ сарфа намуда қувваи энергияи офтобро истифода мебарем ки дар он ҷо таҳшиниҳо безарар гардонида мешаванд. дар муҳити дар иқлиме ки хунуктар аст бо дигар сарфҳои барқ яъне барқ ё ин ки сӯзишворӣ ё ин ки дигар чизо истифода мешаванд. барои ҳамин инҷа дар ин ҷо иқлим ҳам бисёр ба назар гирифта мешавад. асоснокунии техникию иқтисодии лоиҳаи шабакаҳои коррезии шаҳри Душанбе таҳия ва аз экспертизаи давлатӣ гузаронида шудааст. бо таҳия кардани лоиҳаи асоснокунии техникию иқтисодии лоиҳаи шабакаҳои коррезии шаҳри Душанбе чӣ бартариятҳо ба нақша гирифта шудааст ва то кадом андоза дар ин самт хизматрасонӣ беҳтар мегардад? системаи обтаъмин ва канализатсияи шаҳр, яъне ки агар гӯем ки дар ҳақиқат ҳозир он лоиҳае ки мо таҳия кардем барои васеъкунӣ ва аздавсозии системаи канализатсияи шаҳр, ҳозиранги системае ки амал карда истодааст дар лоиҳаи давраи шӯравӣ буд. аз он сабабе ки ҳозир шаҳр бисёр ба сурати баланд рушд карда истодааст, бисёр биноҳои баландошона сохта шуда истодааст, зичии аҳолӣ зиёд шуда истодааст. ин дар навбати худ талаб менамояд ки ҳамаи инфрасохтори таъминоти муҳандисӣ бояд аллакай аз нав дида баромада шавад. тибқи нақшаи генералии наве ки аллакай тасдиқ шудааст барои шаҳри Душанбе, масоҳати шаҳри Душанбе зиёд мегардад, зиёд карда шуд аллакай. аз ин лиҳоз аз сабаби он ки шаҳр ҳам васеъ мегардад, шабакаҳои системаи коррезӣ низ бояд васеъ карда шавад. бартариҳое ки дар асоснокунии техникии иқтисодӣ дар он ҷо дар назар дошта шудааст, айни замон дар шаҳри Душанбе бино бар сабаби дар баъзе минтақаҳо нисбати дигар ҷойҳо зидшавии аҳолӣ ҳамон шабакаҳое ки қаблан кору фаъолият мекарданд аллакай имконияти дур намудан ё таъмини ҳамон истеъмолкунандаро надоранд. аз ин сабаб мо дар вақти таҳия ин чизҳоро ба назар гирифта, яъне ки ҳамон минтақаҳое ки зарурият доранд барои иваз кардани қутри қубурҳо ба калон нисбат аз рӯи ҳисоб иншоотҳои партовтозакуние ки ҳозир амал мекунанд, ин ҳам хеле тӯли соли дароз хизмат карданд. айни замон ҳолати коршоями иншоотҳо ҳам каме хуб нест. аз он сабаб мо дар лоиҳа таҷдиди ин иншоотҳоро ба назар гирифтем ки
то ин ки иншоотҳои нав дар асоси нақшаи генералӣ сохта ба истифода дода шаванд. ҳамаи партовобҳо ва обҳои ғализи истифодашуда ба куҷо интиқол дода мешавад ва муҳити зисту бехатарии ҳаёти сокинон чигуна таъмин мегардад? дар системаи рафъи партовобӣ ин асосан баъд аз тоза намудан дар иншоотҳои махсус баъд ба манбаъҳои яъне мавзеъҳои об партофта мешавад. Ин метавонад шуда дарё ё ин ки канал ё ин ки обамбор ё кӯл. агар ки иншоотҳо хуб кору фаъолият намоянд, дар ин ҷо ягон хатари расондани зарар ба инсон ё ки ба муҳити зист намебошад. тасаввур мекунед, обе ки манзилҳои истиқоматӣ, бинову иншооти гуногун таъинот, коргоҳу корхонаҳои саноатӣ ва умуман дигар нуқтаҳои шаҳри Душанберо таъмин мекунад, аз куҷо манбаъ мегирад, чӣ гуна меояду ва кадом марҳилаҳоро тай мекунад? дар ҳоле ки обро ҳамарӯза мардум истифода мебаранд, бояд чӣ гуна интиқол ёфтани онро то хонаи худ бидонанд ва дар ин сурат шояд сарфакорона истифода бурдани онро омӯзанд. мисоли равшан, истгоҳи обтозакунӣ ва обтаъминкунии хуҷоришавандаи шаҳри Душанбе яке аз пойгоҳи калони обиест, ки қисми зиёди сокинони шаҳри Душанберо бо об таъмин мекунад. иқтидори обтаъминкунии ин истгоҳ дар як шабонарӯз чӣ қадар аст? талаботи мардум чӣ гуна аст? оби он аз куҷо интиқол дода мешавад? барои тозаву безарар ва ошомиданӣ гардидани об кадом амалҳо анҷом дода мешавад? ин истгоҳ даври шӯравӣ аз соли 1957 фаъолияташро оғоз кардагӣ ҳаст. соли 2014 яъне таҳризӣ шуда буд. ҷамъияти саҳомии шаҳри кушоди корезлоиҳа ин лоиҳаро ба стандартҳои Тоҷикистон мутобиқат намуд, ки соли 2017 ин иншоот сохта ба истифода дода шуда буд якум навбат. баъд аз он навбати дуюми иншоот сохтмонаш оғоз гардид ва соли 2020 моҳи январ ифтитоҳ дода шуд. иқтидори ҳар як иншоот дар як шабонарӯз 120 000 кубометр шабонарӯз аст, аммо то 150 000 шабонарӯз иқтидор дорад. дар умум 300 000 кубометр шабонарӯзро ташкил медиҳад. оби ки барои полоиш интиқол мешавад аз ҳавзои танзими шабонарӯзӣ ба ин истгоҳ با قبور قطرش 1900 میلیمتر انتقال می شود. از اینجا بعد پالایش در تگ این انشاءات ها خیلی که در اینجا در دیگر نقشه نشان داده شده است، بعد در تگ این آبپولک ها با حوض جمع‌آوری آب‌های پالایش شده قرار دارد که حجم هر یکی آن 3800 کوبامتر در عموم 7600 کیلومتر را تشکیل می‌دهد. آب‌های پالایش شده بعد از پالایش با قبور یعنی 1200 میلیمتر بعداً 1000 میلیمتر از ایستگاه برآمده به شبکه‌های آبرسان انتقال داده می‌شود. در ادامه کار فعالیت بنده زیاده از 200 مؤلفی 200 انشاءات هستیم و در همه اونها مسئله اول یعنی که در قسمی تحریزی کردن اون قسمی الکتریکیش یعنی که صرفه‌جویی انرژی یعنی که درجه اول به حساب می‌رود. در جمهوری تاجیکستان فرض کردیم در ساختار عمومی استعمال انرژی الکتریکی سیستم آب تامین‌کنی یکی از جای‌های یعنی که مخصوص را اشغال می‌کند. یعنی که با معلومات آخری سال 2021 سیستم آب تامین‌کنی یعنی که جمهوری تاجیکستان در نظر دارم نسوس‌های کلان که برای خواجگی دهقان خدمت می‌کند، آنها 19% از همه استعمال انرژی الکتریکی سالانه جمهوری تاجیکستان را یعنی که استعمال می‌کند.
барои ҳамин яке аз проблемаҳои асосӣ яъне ки ба роҳ мондани сарфаҷӯии энергия дар системаҳои насосҳои обкаш ба ҳисоб меравад. бо мақсади сарфакорона истифода бурдани об, барқ, лоиҳакашон ба кор бурдани усулҳои замонавиро зарур донистанд ва ҳамчунин барои кам кардани хароҷот истифода кардани техника ва таҷҳизоти хосаро муайян намудааст. исрофкорӣ дар системаи обукорезӣ ва энергетика хеле зиёд мебошад ва барои рафъи паёмадҳои ногувор мутахассисон чораҳои заруриро меандешанд. шаҳри Душанбе яке аз калонтарин истеъмолкунандаи оби нӯшокӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, дар як сол ба нишондоди миёна 116 миллион метр мукааб обро истеъмол мекунад ва мутаассифона қариб ки 60% онро талаф ҳангоми интиқол додан яъне ки ташкил медиҳад. Талаф ҳангоми интиқол додан аз ҳисоби фарсуда шудани яъне ки шоҳқубурҳо, аз ҳисоби бо системаи кӯҳна кор кардани муҳаррикҳо ва аз ҳисоби бе дастгоҳҳои идоракунии системаи обтаъминкунӣ ба назар мерасад. ва дар худи системаи обтаъминкунии шаҳри Душанбе солҳои охир зиёда аз 150 насосҳое ки барориши дуюм меноманд, яъне ки бо табдилдиҳандаҳои басомат муҷаҳҳаз гардонда шудаанд. Аз 30 то 35% обро метавонад яъне ки сарфаҷӯӣ кунад ва аз 35 то 50% энергияи электрикиро яъне ки сарфа карда метавонад. ин истгоҳи иншоотҳои тозакунии оби нӯшокӣ мебошад. ин иншоот дар 16 километри шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд ҷойгир шудагӣ ҳаст. дар ин ҷо иншоот дар масоҳати 16 гектар замин бояд сохта шавад, таҳризӣ шудааст. манбаи об дарёи Варзоб мебошад. аз ин ҷо об ба иншоотҳо интиқол дода мешавад, яъне аз дарё ба воситаи пойгоҳи насосӣ об бардошта шуда дар навбати аввал дар ин ҷо мо дорем иншооти яъне бартараф кардани он қум ё санге ки дар об ба иншоот интиқол мешавад. дар навбати аввал мо инро аз об хориҷ менамоем. баъд аз он ки об аз қуму шағал ки дар об ворид мешаванд бартараф яъне тоза карда шуда, баъд аз он дар иншоотҳое ки обро боз таҳшон карда мешавад. дар он ҷо он чизое ки дар иншооти якум дошта намешаванд, яъне ки он заррачое ки қариб ки бо молекулаи об баробар ҳастанд таҳшон намешаванд. дар он иншоотҳои обтаҳшонкунак дар ин ҷо ин процесс мегзарад. яъне барои таҳшон кардан мо дар ин иншоот реагент истифода мебарем ки ҳамон процесси таҳшоншавиёро боз ҳам зиёдтар мегардонад. баъд аз ине ки об соф карда шуд, баъдан дар ин ҷо ду намуди таҳшонкунакҳо иборат аст, мавҷуд аст, таҳризӣ карда шудааст. яъне даврашакл ва дар шакли дар ин шакли чоркунҷа ҳаст. ҳарду ин иншоот як функсияро иҷро менамояд. баъдан баъд аз оне ки мо обро соф кардем, ба иншооти яъне обполакҳо интиқол карда мешавад ки дар он ҷо об то ба дараҷаи талаботи стандартҳои амалкунанда расонида мешавад. баъд аз оне ки об пурра соф карда шуд, ба ҳавзҳои танзими шабонарӯзӣ интиқол карда мешавад ки дар он ҷо об захира карда мешавад. аз ин ҷо баъд ба воситаи шоҳқубурҳо чӣ хеле ки дар ин ҷо харита нишон дода шудааст, ба шаҳри Душанбе равона карда мешавад. оби тоза карда ва безарар карда шуда. дар ин ҷо баъд аз тоза шудан об ба воситаи гипохлорид натрий безарар гардонида мешавад ки гипохлорид натрий аз намак истеҳсол карда мешавад ки ин маҳсулот дар худи Тоҷикистон яъне кон мавҷуд аст. проблемае ки пештар буд, дастрасии маҳлулҳои хлорӣ ҳозир айбан рафт. аллакай мо инро дар истгоҳҳои корхонаи воҳиди давлати оби корис Душанбе истифода мебаранд. дар ин ҷо низ ҳамон тарзи безараркунӣ дар назар дошта шудааст.
дар асоси лоиҳаи васеъкунӣ ва аз навсозии системаи канализатсияи шаҳри Душанбе, корҳои сохтмонӣ дар Шоҳқубури ҷанубӣ, ки масофаи он 10 километрро ташкил медиҳад, идома дорад. тибқи нақша, Шоҳқубури ҷанубӣ аз маҳаллаи Хобарони ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ва минтақаҳои ба он наздик оғоз шуда, партовобҳо ва обҳои истифодашударо ҷамъоварӣ намуда, то маҳаллаи Гулбутаи ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе интиқол медиҳад. айни ҳол як қисми корҳои сохтмонӣ дар ин ҷода ба анҷом расидааст. масалан, дар ноҳияи Фирдавсӣ зери дарёи Душанбе ду қубури асосии Шоҳқубури ҷанубӣ гузаронида шуда, кор дар ин самт ба итмом расидааст. маҳз дар таги дарё хобонидани ду қубур барои бехатарӣ пешбинӣ шудааст. қудри қубурҳо 1000-1200 ва 1400 миллиметр мебошад, ки он барои озод ҷорӣ шудани партовобҳо мусоидат мекунад. корҳои сохтмонӣ дар Шоҳқубури ҷанубӣ аз соли 2020 оғоз шуда, корҳои сохтмонӣ дар марҳилаҳои дигар идома дорад. шабакаҳои обу корезӣ ва канализатсия таърихи тӯлонӣ дошта, далелҳо давоми ҳазорсолаҳо мавҷудият доштани онро дар Тоҷикистон исбот менамояд. асоси марказонидани обтаъминкунӣ ва канализатсия аз бозёфтҳои маҷмаъаи бостоншиносии Ҳолбук, воқеъ дар деҳаи Меҳрободи ноҳияи восеи вилояти Хатлон ба мушоҳида мерасад, ки ин исбот мекунад, ки дар асрҳои 9 ва 12 системаи мазкур арзи вуҷуд дошта буд. барои бо об таъмин кардани қалъаи Ҳолбук системаи мазкур сохта шуда буд, ки дарозии он 20 километрро ташкил медод. яъне аз масофаи 20 километр обҳоро ба Ҳолбук меовард. қубурҳо сафолӣ буда, диаметрашон 100-200 миллиметр мебошанд. инчунин дар он вақт дар қалъа системаи ҷамъоварӣ ва рафт кардани оби борон, системаи фаршҳои гарм ва системаи партовгоҳ мавҷуд буд. тамошобинони азиз, бо таҳия шудани системаи обу корезии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон метавон солҳои оянда ин системаро дар сатҳи хуб ва қонеъкунанда дид. ва дар ин ҷо расидем ба фарҷоми барномаи меъмор, тансиҳати сарбаландӣ ва хонаободии шумо орзуи ҳамешагии мост. хайр то барномаҳои оянда.